якумин электромобил дар Тоҷикистон ва дар абзори имрӯза электромобиле овардаем ки ном дорад Honda XNV солаш 2020 ва аз ҳамин намуди мошин яктаҳай. Бародарони азиз, наора то охира тамошо мекунем ва худатон бештар маълумот мегирен. Мошин на газ мехӯрад, на бензин, фақат ба заряд мегардад ва шумо медонед ки ин мошина куҷо истеҳсол мекунад ва куҷо мебурад. Агар донистан хоҳед, пас наора то охира тамошо мекунем ва худатон бештар маълумот мегирен. ва хоҳишманд ҳастем ки фақат лайкора дариғ надорен ва мо ҳам ҳама хел барномаҳоро сари вақт барои шуморо пешкаш мегардонем. Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бародарони азиз, хеле ки ман ба шумо ваъда додум ва ман гуфта будам ки барномаҳои нав ва ҷолиб барои 161 000 подписчики канали Автолайф ташкил мекунем. Аз он ҷумла вақти ҳамон расидааст ки дар навори имрӯза мо тасмим гирифтем видеообзора барои шуморо пешкаш бигардонем ва ин мошине ки мо имрӯз овардаем ягон мошини ба филм ки бисёре аз шумо амира дар Тоҷикистон дидагӣ нестен. Honda XNV солаш 2020 ва дар Тоҷикистон яктай. И газ нест, бензин намехӯрад. Айни ҳол худтон медонед ки бензин 10 сом, газ 5.5 сом. Заряд ҳам мемонедш бародаро 12 сомон қадри шумо 400 километр мегарден. Хулоса наора то охира тамошо мекунем ва мо имрӯз ҳамин мошинак абзори кӯтоҳ мекунем ва худатон бештар маълумот мегирен ва ин мошина куҷо истеҳсол мекунад, куҷо мебураш. Мо аз ҳамин хотир тасмим гирифтем ки ҳамира барои шуморак абзори кӯтоҳа кунем. тамошо мекунем, фақат лайкора дариғ надорен ва ман ҳам кӯшиш мекунем ки ҳам хел наворҳои нав ва ҷолиб аст сари вақт барои шуморо пешкаш бигардонам. саломат бошед. пеш аз наора сар кардан оиди компанияи Honda гап мезанем ва худи ҳамин Honda XNV-ро дар куҷо истеҳсол мекунанд ва шарикони асосии он кадом ширкатҳо аст. ва худи компанияи Honda соли 1948 таъсис дода шудааст ки ин компанияи ҷопонӣ аст. худи ҳамин компанияи Honda дар чин шарикони муштараки он GAC ва Dongfeng мебошад ки ин компаниҳо аст ки дар чин мошинҳои электрониро мебароранд. ва худи ҳамин Honda XNV-ро компанияи Dongfeng-и чин истеҳсол мекунад ва дар ҳамин ҷа гуфта шудааст ки компанияи Dongfeng бояд мошинҳои баландҳаҷми барқӣ истеҳсол кунад то талаботи ҳукумати чинро дар стратегияи худ аввалин нақлиёти барқӣ дар ҷаҳонро иҷро кунад. ва худи ҳамин Honda XNV истеҳсоли Dongfeng-и давлати чин мебошад. ва ҳоло мо бародаро оиди ҳамин мошин камтар маълумоти мухтасар медиҳем. чин ягона кишваре аст ки дар он ду кроссовери тақрибан якхела Honda Vezel ва XNV параллел истеҳсол карда мешавад. мошинҳо аз якдигар танҳо бо ҷузъи услубӣ фарқ мекунанд. Vezel аз ҷониби корхонаи муштараки GAC-и Honda ва XNV аз ҷониби Dongfeng истеҳсол карда мешавад. чӣ хеле ки бародаро ман дар боло гап задам, инҳо корхонаҳои муштараки Honda ҳастанд ва дар чин мошинҳои электрониро истеҳсол мекунанд. ва як сол пеш фурӯши барқи мошинҳои Vezel ки махсусан барои бозори маҳаллӣ сохта шуданд дар чин оғоз ёфта буд ва бренд ва нишонаи Every рақам 1-ро гирифт. ҳоло версияи барқии XNV пешниҳод карда мешавад. онро Dongfeng Honda XNV меноманд. нақлиёт тавассути муҳаррики электрикӣ ба иқтидори 120 киловатт ва 163 қувваи аспро доро мебошад. он бо батареяи литий ион 53.6 киловатта кор мекунад. захираи барқ бо як заряд ба 401 километр мерасад ва сурати максималиш 140 км/соатро ташкил медиҳад. вақте ки батареяи ҳамин мошин тамом шавад, заряди он аз 0 то 80% дар 30 дақиқа пур карданаш мумкин аст. ва чаро хариди мошинҳои барқӣ дар чин муфид аст? бубинед, нархҳо нисбат ба ҳамтоёни аврупоӣ ва амрикоӣ хеле пасттаранд. пеши ки шумо дидестед дизайнери ҳамин мошина, дизайнер фигураи ҳамин ба Honda серве монандӣ дорад.
ба шумо Honda сервер ма чанд наворода гирифтагим худтон дидагӣ ҳастин ва и Honda XNV ана ҳозир мо моторша мегирем моторш 163 қувваи аспа дора ва ёра рости гапа бигем айрӯи ҳамин қувваи аспаш объёми моторшона меброранд чӣ қадар объём дора ва ҳамин 163 қувваи аспе ки ҳамин дора ба объёми 2v4 яъне ки баробар астае ва ира рости гапа бигем бародарози мо ана мотор шавӣ мекунем ака Илҳом да ҳамин ҷа ҳастай ва бо барои шумора бо пурратар маълумот мегирем. ҳо бародарон шумо мотори ҳамин мошина дида истодаен ва ҳамира электрический мотор яъне газам намезанӣ бензинам намерезӣ хулоса бародаро маслам намехӯра мотор 163 қувваи аспа дора бисёри бародаро мегӯянд ки инҳо дар вақти падъён видаина кӯталода мошиноро ҳай мекунанд мегӯянд ки кашиши ҳамиҳо ана сустар мешаванд ва ин гап дурӯғ бародаро ҳозир мо худмон рости гапа бигем як 4 та паворот ҳамин баланд баромадагием ва ҳамин паворотҳое ки ҳамин баландиҳое ки шумо дида истодаем бародаро ман дар навор мемонам ҳамин мошин датаҳо ҳам хеле приятни яъне датаҳо фасон меброяд ки хеле роҳат мекунӣ ва моторе ки дар ҳамин мошин насб шудагиай бародаро ба мисли мошинои оддӣ нест яъне ки мошиное ки ина дар худмон ҳастай 2-3 километр мегарданд мошина ҳаллш мекунанд ана масла ҳаллш мекунӣ ҳар моҳ ё ки дигар коро мешавад ин мошина вообще мотори ҳамин мошина иваз намекунӣ масла ҳам намехӯра ва гарантия дар ҳамин мотор ва дар батарея ки дар ҳамин мошин насб шудагиай 10 солай гарантияш 10 сола худмон зинда ҳастем нестем ё ки бо мефурӯшӣ дигарша мегирӣ хулоса ҳамин хел бародаро ҷиҳати плюсаи ҳамин мошин зиёд астай ва айни ҳол дар ҷое ки ҳамин логотипе ки мебинен ана ҷои заряд мондани ҳамин мошин астай ҳозир мо симша меёрем чӣ хел зарядам мемонанд ва ду та ҷои чӣ дора зарядмонӣ ва чӣ хеле ки бародаро ина шумо дар дасти ман дидестен и зарядмонаки ҳамин мошинай и 3 киловатташай ва дар муддати 17 соат ҳамин мошина пурра батареяша заряд мета ва вақте ки ҳамин батарея ҳамин мошини зарядаш пур шуд шумо 400 километр мегарден ва чанд қадар қувваи хонаро мегирад ва 53 киловатт дар учётчик сарф мешавад 53 киловатт 22 дирҳами чи дар худмон мешавад 12 сомон дар 12 сомон вақте ки мошин пурра заряд мегирад дар 12 сомон 400 километр ба роҳат мегардӣ аз ҳамин зарядмонак бо ҳастай дар палинтели 7 киловатташ ки ҳамин мошина дар муддати 7 соат зарядша пурра мегардонад ва он нафарое ки ҳамин мошина мехаранд ва ҳамин мошин бародаро фурӯшиам ҳаст ва он нафарое ки ҳамин мошина мехаранд аз ҳамин 7 киловатташа падарка мекунем бепул ва аз ҳамин мошин бародаро дута калид дорад ҳозир мо ба қисмати салон мегзарем ва худатон бештар маълумот мегирен хоб бародаро ҳозир дар салони ҳамин мошин чӣ гуна наворотҳо ҳаст аз чиҳо иборат ҳаст ана акаи мурод бо барои мо шумора бештар маълумот метавад чунки ҳамин мошина ҳай кардаги ҳастанд ва хуб аз функсияи ҳамин мошин огоҳ ҳастанд хоб ака бо ин ахтон оиди ҳамин чи як мухтасар маълумот битем бо бародаро бештар маълумот бигиранд. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз мехостам шуморо камтар бо ҳамин чизҳои ҳамин мошин равшанӣ андозам. Якумаш мехостам ин мошин бисёр наворотҳо дорад система автопилот система круиз контроль дорад управление мультимедиаи масалан музыка дорад метавонед телефонатонро бо воситаи блютуз пайваст кунед гав зада чӣ хеле ки мошинои замонавӣ дорад чӣ ки дорад ҳамин мошинам дорад баъд системаи масалан гармкунии салон ё ки системаи назорати иқлим бо экрани сенсорный
муҷаҳҳаз шудагиҳай шумо метавонед он истифода баритон бо системаи сервисорне. Масалан мана кондитсионера ҳозир мо мондим баланд кардем, хоҳед паст мекунем. Хулоса кнопка надорад, сенсорный панел дорад. Метавонем мана хомӯш кунем, метавонем гирён кунем. Кучхеле ки сенсорный панел ранги анаваи телефонҳои замонавӣ ҳамин истифода бурда мешавад. Бо чӣ? Так, инҷоша шумо фаҳмонда додитон ба назарам. Бо як хитон бо як равшанӣ биандозем, бо беҳтар мешавад. Ҷудоям управлениеша осон кардагӣ мошина. Масалан режим парковки индоз истодааст. Шумо барои ина ҳай кардан ба режим парковки снимат мекунед он. Баъд масалан задни ход ба ҳай мекардаги шоитон N, пеш ба ҳай мекардаги бошто нейтралка. Дар ҳолати рафтани мошин агар хоҳедтон ки мошин тезтар равад, режим спорта зер кардан мумкин. Ина вақти ҳайкадост ки моно бо демонстратсия мегузаронем, нишон метем барои муштариёни азиз. Так, бо режим рекуператсия дорад. Яъне дар ҳолате ки шумо ба кӯҳистон меброитон, қувваи зиёд сарф мешавад. Барои вай қувваи сарфшудара аз нав барқарор кардан бо ин режим рекуператсия дорад. Ин горный режим рекуператсия вақте ки шумо аз кӯҳистон ба масалан спуск ба мефроитон, ҳамин режим рекуператсияро истифода баритон агар ҳамон қувваи сарфшудагиро аз нав генератори мошин заряд гирифта аз нав батареяи мошинро пур мекунад. Ҳамин ҳисоби чӣ мегирад қувваи сарфшударо аз ҳисоби ки спуск ба шумо мефроед, мошин вазни худаш бо инерция мефрод. Барои ҳамон шумо калотки тормоза зер карда калоткаҳои истифода набудан ва ин режим рекуператсия дорад генератор. Ҳамин кнопки Б-ро вақте ки шумо зер мекунед, анамо режим включат мешавад. Яъне шумо тормоз наметиҳед. Худи мошин бо мухаррики худаш тормоз метиҳад, ҳам заряд мегирад. Ҳам тормозро рафтан мегирад, ҳам чира қуввае ки сарф шудагиҳад бо айсан вастанавин мекунад. Ва восполнение батарея мешавад. Яъне ки ҳамон қуввае ки шумо сарф кардед, ҳамон қувва барқарор мешавад. Ҳамин. Хуб, ҳамин логотипе ки ина дар рӯ мондагӣ аст. Ин ба фирм ки ҳамин логотипи Хитоя ё ки ин логотипи компания Dongfeng. Dongfeng компанияи Хитой. Айни ҳол ҳамин мошин дар заводи Dongfeng сборка мешавад. Барои ҳамон заводи Dongfeng анмо логотипи худошона мондагӣ дар ҳам логотипи худшона истифода мебарам аз ҳамаи хондара. Лаб, то'g'ri. Бале, анаҳои оинаҳошам я бо съёмка кунтон, ҳама логотипҳои Honda. Айни ҳол шумо метавонед инҷанда ҷои флешкамонӣ, ҷои заряди номаш чӣ? Телефон монда метавонед то инҷанда полочка, отдельно полочка сохта буромдагӣ. Ами баъд 4VD бошо ки 2VD чӣ хеле аз ҳамин? Ин 2VD. Фақат ҳамон дута чархи пеш кор мекунад. Потолоки мошин чӣ хеле ки дидост ба навор гирифтосем, бин марҳамат панорамнаи крыша мегӯянд. Так. Мен ҳаминҷа пульт управления дорад. Шумо метавонед он барои равшанӣ кушода метавонед он барои равшанӣ дар кор шавад. Метавонед он маҳкам кунед он. Хоҳедтон агар маин барои ҳавои тоза даромадан кушода мешавад. Марҳамат. Мана. Мошин ранги кабриолет шуд. Ана хулоса баҳродаро хайна бо худтон дидин салони мошина, ана бо инакам барои шуморо бештар маълумот додан ва айни ҳол бошад, ана мо ҳамин мошина ҳай мекунем, як камтар ҳай мекунем ва оиди рафтанаш ва оиди ки чӣ хел меравад ва вақте ки мошин меравад овозам надорад. Ягон хеле овози баланд нест. Ана хоб боз чӣ дорад? Масъалаи анами мягки равиш акай чӣ хеле бо масъалае ки мягки меравад ё ки
мошина ҳисоби ки ҳамин батареяш дар таки мошин насл шудагӣ ҳамон инженерои хонда ҳамин хел насл кардагӣ ки центр тяжести ҳамин таги мошин бафромдагӣ аз ҳисоби ҳамин мошин устойчивӣ шудагӣ ҳам аз ҳисоби ҳамин мошин мягкӣ шудагӣ мягкӣ меравад масъали шумоизолясияш акун камтар рости гап мошинои премиальной бои не лекин ҳамчун как кроссоверои современный паркетники городской машино бо стандарти ҳамон ҷавоб метиҳад. Багажи ҳамин мошин шинос кунам. Айни ҳол ман дар инҷа коврик дорад, заводской коврик, органайзер дорад, аварийный знак, домкрат, баллонный ключ, баъд докатка дорад. Аромат бинтон, докатка заводской. Шторка дорад. Шторкаш барои ки мемонитон, барои ҳар хеле кун чашмо намоён нашаванд, гуфта шторка. Хоҳедтон шторка снимат ки мешавад. Сабук как, манам аромат. Хоҳед борои габаритнитон бошад, манам бор ки метонтон, када шторка ёдтон монда, борои габаритни бор ки мешавад, баъд борои ки хоҳедтон намоён нашавад, шумо метонитон бо он ту маҳкам када. Баъд дар инҷа зарядное устройство 12 вольта, метонитон телефонатонро монитон, маромат, метонитон освещение гирён кунитон, маромат. Так. Режими спорт омодаги ҳастам? Ман режими спорта мегирем, кабуд шуд. Кабуд шуд. Ман так, зарядаш пур, режим рекуперация кор намекунад. Сильная рекуперация. Барои ки зарядаш пур аст машин. Так. Фроем? Навор гирифтостам. Ава. Иди торик кунги, торик. Съёмка кайстен? Торик тора. Кондиционером ондост. ва мо ҳози ҳамин мошина бародаро вақте ки присад ина бинехтон ки мо чор равиш кашиши мотор ягон проблема надорам. Аз машини бензини ин тезтар. ва бародаро боварӣ дорам ки барои худатонро ягон маълумот, ягон чиз гирифтен ва мо ҳози ҳамин мошина дар ҳолати рондан бо барои шуморо камтаригар гап мезанем ва соли ҳамин мошин яъне номаш Honda XNV солаш 2020 ва нархи ҳамин мошин бошад 350,000 сомонӣ ай. Хулоса агар он нафарое ки харидори аниқ ҳастанд, ман номрои якарам мемонам, марамат аз ҳамин мошин бихарен, истифода барен ва вақте ки шумо мошина мехарин ҳай мекунем, бо мумкин аст ки аз шумо ани мо як абзор бигирем ки чӣ хел аст мошин дар дасти шумо ва ҷиҳати плюсаша бо шумо гап мезанем ва ман боварӣ дорам ки ва дар муддати ҳамин 5-10 солҳои оянда аз ҳамин мошин дар Тоҷикистон ҳам мумкин бисёр шавад ва ҳозир тамоми давлати дунё кӯшиш доранд ки электромобилро ҳарчанд зиёд бикунанд ва мошиное ки бо тариқи газу бензин ҳаракат мекунанд, экологияро ҷазир мекунанд, онҳоро истеҳсолшонро кам мекунанд ва дар новостиҳо ҳам баромадагӣ ҳастай ва аз ҳамин электромобил зиёд мешавад ва хуб истифода мебаранд ва мо ҳам дар Тоҷикистон бинем бародаро ки овардаем ва барои мардум пешкаш мегардонем.
номрои якара мемонем харидори аниқ бошед занг бизанен барои шуморо бештар маълумот метаҳан омада мошина ай пеш мебинен ва ҳай мекунен ва баъдан метавонен мошина бихарен ва